ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали хонаҳои ноҳияи Восеъ. имрӯз 17 май 2026 сол 7 дона хона ҳастай, 5 хона аз ноҳияи Восеъ, 2 хона аз шаҳри Кӯлоб баъри шумо навор мекунем то охир тамошо кунем. бардоре ки аз ноҳияи Восеъ хонаҳои фурӯшӣ дорем, ё ки аз шаҳри Кӯлоб, ё ки аз ноҳияи Ҳамадонӣ, хулоса ҳамин территорияи хидмон хонаҳои фурӯшӣ дорем. дар ҳамин ватсап рӯй кунен ё ки дар ватсап нависонен, омада аз пеш навор мекунем, дар фурӯш мегузорем. видеоро шурӯъ мекунем, тамошо кунем бачаҳои азиз. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастае ки 5 комнатага дорои 16 сотиқ замин, ҷамоати Миралӣ Маҳмадалӣ, ноҳияи Восеъ, 275 000 сомон нарх ки бо арзон мешавад. рақамҳои дастӣ 89 29 аз номи канали хонаҳои Восеъ метавонен муроҷиат бикунем бачаҳои азиз. масоҳати замин дар умум 16 сотиқ замини назди ҳавлигӣ, 5 хонаи калон. адрес ноҳияи Восеъ, ҷамоати Миралӣ Маҳмадалӣ, 275 000 бо муомила дора. марҳамат аз номи канали мо занг бизанед. фикр мекунам варианти созай бачаҳои азиз, чунки заминаш калонай. ҳамира метавонен шумо 2 участка 3 участкаам бикунем. агар ки лозимтон шид, занг занен, маслиҳат кунем, бигиремш. 275 000 сомонӣ. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. деҳаи Нонҷемас, ҷамоати Худоё Раҷабов. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ, 3 комнатага, масоҳати 6 сотиқ замин, ноҳияи Восеъ, 299 000 сомон. сехонагаи фурӯшӣ дар деҳаи Пахтакор, яъне ки Нонҷемас, бо ҳама шароит аз ҷумла оғили 8x3, номпазхона, ҳоҷатхона, кухни, баняш дарунаштай, коридори калон, гирдуш маҳкам хонара, 6 сотиқ замин, то техпаспорта дора, обсвет. квадрати хонаҳо мега 130 квадрат аст. 3 хона 130 квадрат, хонаҳои калон. деворои хонаҳо мега бо кирпич, дарун берун андова. хулоса дӯстон, 299 та занг бизанен, маслиҳат кунем, бигиренш. дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. 14 сотиқ замин, об дар ҳавлӣ, об дар пушти хона, ҷамоати Тугарак, деҳаи Навбаҳор. бародари азиз, бачакҳои хидмон, лайкора монен, хушобо ҳоли ҳаматон. ҳамин наворои мо дӯстон, мақсад фақат ноҳияи Восеъ, Кӯлоб ҳаст. просмотр камтаракай, ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунем лайк монен, ҷонтон нагардем. мақсад просмотр камам боша. ҳамин касе ки маро мешнавен, якта лайк монен, бовар кунед, гарини хирсанд мешем. оидио хона 350 000, деҳаи Навбаҳор, ҷамоати Тугарак, ноҳияи Восеъ. хонаи фурӯшӣ, ҷамоати Тугарак, деҳаи Навбаҳор, пештара Қоқобод мегардад. дӯстон, ана ҳамуҷа ҳолдура. ҳар се хонаҳо 3.5 ба 5 ай, веранд 3 метр ба 8 метр, таҳхона 3 ба 8. дӯстон, оғил дора. занг занен, бигиренш. дӯстон, мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. ҳамин бачакҳои Восеъ дастгирӣ ки мекунен, барои шуморо квартира мондем. хито медонем ки дар Восеъ зиёда аз 25 та дом шидастае ки иншоалло ҳамиёра хидмон навор мекунем, пешниҳодтон кардан мегирем бачаҳои азиз. квартираи фурӯшӣ як ҳуҷрага квартира дар этажи 4 мешавад. масоҳаташ 40 квадратни метр мешавад. ноҳияи Восеъ, райондай, 170 000 сомон, 40 квадрат, як хона дар этажи 4. дӯстон, марҳамат, бигиренаш. хона дар Восеъ қарор дорад. то охири сол иҷозати ремонт дода мешавад. ҳуҷҷат, шартнома, маълумоти бештар тарафи рақамҳои телефон 46 37 ҳозир занг занем бачаҳои азиз. дӯстон, мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ дар Қурбоншаҳид қарор дорад бачаҳои азиз. ана бачакҳои Қурбоншаҳид
гуфтиям бачаки уқобои қурбоншаҳид ҳамиҷаен. 7 комната дар умум 10 сотиқ замин дар қурбоншаҳид дар ноҳияи восеъ. об светш мегӯям 24 соатаи 650 000 сомон арзиш дорад. хона бо тамоми санъатшай, шароитҳои беҳтарини зиндагӣ муҳайё шудагӣ. ҳама тарафа калудес дар пушти хона, решотка чиндагӣ кардагӣ. дар ҳавли мақсад об ҳастай, агародкорӣ, хонаҳо, ошхона, анҷомхона, баракӣ кардагӣ. мақсад дӯстон 650 та муомила дора. занг бизанед. кадумитон лайк намонда нигоҳ кунед тарафи даст чапа, знаки лайк мондагия бачаҳо. кадумитон тамошо кесен ҳамун лайкҳоро монем, баъд комментар якнен ай кадом тарафи восеъ хона дар корай, то чанд сума дар корай нависонен. худо хоҳад мо ба назар мегирем. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ки дар Кӯлоб қарор дорад. 4 комната 3 сотиқ замин, кӯчаи Суғдиён, шаҳри Кӯлоб, 450 000 сомон нарх. ана нигоҳ кунед. шумо эътибор ба қисми дохили хонаҳо биден. ина ҳолатша нигоҳ кунед. кадом ҳолат, кадом состояние. ҳатто барои кӯдакҳоам расчёт гирифтиянд. койкачҳои кӯдакона. 4 комната 3 сотиқ кӯчаи Суғдиён, шаҳри Кӯлоб, 450 та ремонто тайёр ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. аз нӯми канали хонаҳои восеъ марамат занг занед. дар ин канали хонаҳои восеъ бачаҳо азиз хонаҳо бисёр савдо мешавад, чунки талабот фақат ҳамин тарафай. хонаро видео мекунем, айса савдо кардан мегирем, айса қабул кардан мегирем. мақсади ма чияй? мақсади ма осонкунӣ кори мардуми Кӯлоб восеъ ҳамадонӣ. дӯстони азиз, далши 450 та рақамҳои 68-69 занг занед. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар маҳаллаи Чаманзор, қитъаи 6, шаҳри Кӯлоб, 5 комната 8 сотиқ замин, 330 000 рақамҳои 75-75 занг занед. хона қарор дорад дар маҳаллаи Чаманзор, қитъаи 6, канечкаи маршруткаҳои 6, кондитсионер 18 кубомега квадрата, холодильники калон ва мошинаи ҷомашӯӣ, об свет дора, 8000 дона хишти пухта, 2 камаз шебёнка кай беқум ва қумдор, ҳавзи 14 тонага, 200 дона семенблок, 80 дона дарахти мевадиҳанда ва чойлоби ангур 5 намуд занг занед. 330 000 сомон. дӯстон, навор тамом шид. каси лайк намонда лайк мона, подписатся куна. чизе ки дорен муроҷиат кунед. омада ай печ видео мекунем ёки суратҳошам рӯй мекунем. зиндаву сарбаланд бошед.